салом дӯстон, дирӯз ман дар бораи хунинтарин бархурдҳои ҳайвонҳо дар олами ваҳш видео карда будам ва имрӯз бошад дар бораи калонтарин тимсоҳҳо яъне крокодилҳое ки дар таърих сабт шудаанд ва наворгирӣ шудаанд ба шумо нишон медиҳем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. аз ҳама крокодили калонтарин дар оилаи тимсоҳҳо яъне дар оилаи хазандаҳо ин гримисти крокодил мебошад ки дарозиаш ба 7.5 метр мерасад ва вазнаш бошад қариб ба 2 тонна мерасад. одамо вақте ки ин крокодилро медиданд аввал ҳайрон мешуданд ва баъд сахт метарсиданд. ин баландтарин хищник яъне хунхоре ҳаст ки қариб ки ягон душмани дар обу дар хок надорад. дар соли 2011 дар Филиппин аз ҳама крокодили калонтарро доштанд. размери ин крокодила расман дар ҳамон давлат сабт карданд. тибқи маълумотҳои расмии Филиппин дарозии ин крокодил 6 метру 17 сантиметрро ташкил медод ва вазнаш бошад ба 1075 килограмм расида буд. чӣ тавре ки мегӯянд ин крокодил аввалин крокодиле буд ки зинда ба зинда бо чунин вазну дарозиаш ӯро дошта буданд ва ҳамзамон наворгирӣ карда буданд. яъне пештар аз ин ба одамон муяссар нагашта буд ки чунин крокодили калону боқувватро доранд. дар ин крокодили калон қариб ки 4 ҳафта шикор карда буданд. дар давоми шикор қариб 4 маротиба ин крокодил лаушка яъне домҳое ки ба ӯ гузошта буданд канда буд. домҳо аз сепҳои оҳанӣ ташкил карда шуда буд ки ҳатто сепҳои оҳаниро ҳам меканд. вақте ки бори охир ӯро доштанд қариб 100 нафар дар кор буд ки ӯро аз об берун кунанд ва баъдан бибанданд. ҳангоме ки ин крокодилро дошта ва бастанд, баъзе аз коршиносони ҳамин соҳа мегӯянд ки синну соли ин крокодил қариб ба 50 сол мерасад. чӣ тавре ки дар навор дида мешавад, ӯро бо якчанд ресмонҳои ғафс ва ҳатто троси оҳанин баста буданд. дар навор хуб дида мешавад ки ӯ бениҳоят худро ором дошта истодааст ва ягон аксурамали тезу тунд нисбати одамон надорад. яке аз одамоне ки дар ҳамҷо зиндагӣ мекард, аз оне ки ин бениҳоят худро ором гирифта буд, дили гурда кард ва ҳатто бинии ӯро қапид. хулосаи гап, ин крокодил бе ҷанг таслим шуданӣ нест ва ба крокодил муяссар гардид ки ин аробаи чӯбинро бишканад ва якчанд ресмонҳоро низ аз худ биканад. аз амалҳои ин крокодил маълум аст ки ӯ бениҳоят монда шудааст ва якчанд муддат пас худро ором мекунад. баъде ки ба крокодил муяссар нагардид ки худро ба пуррагӣ озод кунад бигурезад, аз ҳамин сабаб одамон ӯро дар ин бассейне ки мебинед махсус барои ӯ сохта буданд оварданд ва бастанд. ҳамагӣ дар ин бассейн ӯ 2 сол умр ба сар буд. коршиносон мегӯянд ки агар ин крокодил дар озодӣ мебуд, аз ин ҳам бештар зиндагӣ мекард. барои ҳамин ӯ дар ин ҷо умраш кам шуд, ба хотире ки ин крокодил дар танҳоӣ ва зиндон одат накарда буд. бале дӯстон, ин бассейн барои ин крокодил зиндон аст. дар майи соли 2015 чарлз хелмс дар майдони голфбозӣ як крокодили аллигатори калонеро мушоҳида кард. куҷо мушоҳида кардид ва дарҳол ба наворгирӣ даромад, чунки ҳар рӯз чунин аллигаторро аз пеш намебинӣ. аз пеш куҷо, ҳатто дар кино ин гунаашро намебинӣ. ба боварии комил гуфта метавонем ки ин крокодили ғулпайкар буд, яъне аз масоҳати крокодилҳои дигари оддӣ бениҳоят сахт фарқ мекард. ба гуфтаи соҳиби навор, крокодил оҳиста оҳиста қадам ба сӯи кӯл мезад ва кӯл бошад якчанд метр аз ин майдони голфбозӣ қарор дошт. ногуфта намонем ки дар дохили ин кӯл бениҳоят крокодилҳои аллигатор зиёд ҳастанд. мардуми маҳал мегӯянд ки ин крокодил аз ҳама аллигатори калонтарин дар ин кӯл мебошад. ман фикр мекунам ки на танҳо дар ин кӯл, балки дар амрико. шоҳидон мегӯянд ки ин бори аввал нест ки ӯро мебинанд ва наворгирӣ мекунанд ва пеш аз ин мард чанд нафари дигар дида буд ва аксбардорӣ карда буд. номи ин крокодили аллигаторро гузоштанд игр. намедонам барои чӣ игр. ва дарозии вай 4.5 метр буд. дар соли 2016 дар нимҷазираи Шри-Ланка одамон як крокодилро ба навор гирифтанд ки ин крокодил дарозиаш ба 5 метр мерасид ва вазнаш қариб буд ки ба 900 килограмм мерасид. ин крокодил аз дохили дарё ба лаби соҳил баромада буд. чӣ тавре ки мегӯянд, ин крокодил дар он ҷо ба мардуми маҳаллӣ хатар таҳдид мекард ва мақомоти маҳаллӣ ба хулосае омаданд ки ӯро дошта обратно ба ҳамон дарёе ки аз он ҷо баромада омада буд бурда сартиянд, ба хотири он ки дар ин ҷо одамон зиндагӣ мекунанд. албатта доштани ин крокодил
кори осоне набуд. Ба ҳама ин нигоҳ накарда ба одамон муяссар гардид, ки ин крокодилро доранд. Дар инҷо мо хуб мебинем, ки ин крокодилро дар трактор бор карданд ва оҳиста оҳиста бо эҳтиётона ба лаби соҳил бурданд. Аз чӣ бошад, ки ин крокодил худро бениҳоят ором медошт. Одамон билохира ӯро оварданд, дар лаби соҳил сал доданд ва бо кафши ҳамин трактор оҳиста оҳиста тела мекарданд, ки крокодил фаҳмад, ки бояд хонааш дар куҷо бошад. Ва якчанд дақиқа пас ба онҳо муяссар гардид ва крокодил бошад ба хонаи пештарааш, яъне ба дохили дарёи Шри-Ланка ворид шуд. крокодили навбатие ки шумо мебинед номаш утун мебошад. маҳалли зисти ин крокодил дар Таиланд аст. фарқияти ин крокодил аз дигар крокодилоне ки пеш аз ин мо ба шумо нишон додем дар он аст, ки ин аз ҳамон аввали таваллудаш дар фермаи крокодилҳо таваллуд шуда ва то имрӯзе ки шумо мебинед, то ин дараҷа калонияш дар ҳамин ферма калон шудааст, яъне дар озодӣ ягон вақт қарор надошт. аз сабабе ки мухлисонаш бениҳоят зиёд буд, туристон ба ин ҷо бисёр меомаданд, нисбати ҷисми калонаш интерес доштанд, ба ҳамин хотир ба ӯ хӯрок медоданд. ҳар як туристе ки ба ин ҷо меомад ба ӯ хӯроки худро медод. акнун тасаввур кунед, ки акнун шумо фаҳмидед, ки бо чӣ сабаб ин крокодил ин қадар ҳаҷмаш бузург шудааст. гузашта аз ин бояд қайд намуд, ки дарозии ин крокодил ба 5 метр мерасад ва вазнаш бошад қариб ки ба 1 тонн расида буд. видеои навбатӣ аз Папуана аст. дар боғи ҳайвоноти маҳаллашон мехоҳанд, ки туристонро бо хӯрок додани крокодилҳо дар ҳайрат монанд. албатта одам вақте ки ин гуна саҳнаро мебинад, на танҳо дар ҳайрат мемонад, балки шокӣ мешавад. шумо танҳо тамошо кунед, ки чӣ гуна крокодили калон ба хотири хӯрдани хӯрок аз об берун шуд. албатта коргари ин боғи ҳайвонот бениҳоят одами нотарс будааст. дар аввал ӯро хӯрок дод ва пас он дар болояш шиш, камтар баъд ҳатто аз бини ӯ буса гирифт, он ҳам бошад як маротиба не. аммо дар охири видео бошад ба шумо аз ҳама крокодили даҳшатноктарин ва хунхортарин хабар медиҳем. ин крокодил аз дигар крокодилон бо он фарқ мекунад, ки ин крокодили одамхӯр буд ва ба гуфтаи баъзе расонаҳои маҳаллии ҳамин крокодил ин қариб 300 нафарро хӯрда буд. макони зисти ин крокодил дар Африка, Бурунди. номи ӯро мардуми маҳал гузошта буданд Густав. Густав ин як крокодили бениҳоят калони нарина дар ҳамин минтақа буд. чӣ тавре ки дар боло қайд кардем, ин бо одамхӯриаш машҳур гашта буд. коршиносони ҳамин соҳа мегӯянд, ки бо факту далел исбот кардани оне ки чӣ қадар одамро дар ҳақиқат хӯрдааст бениҳоят мушкил аст ва қариб ки номумкин аст. 300 нафар ин тақрибан ҳамон одамое ҳастанд, ки медонистанд. Густав дар ин минтақа статуси мифически существенро гирифта буд, яъне махлуқе ки дар борааш бениҳоят легенда ва афсонаҳо зиёд буданд ва мардуми маҳаллӣ дар ҳақиқат аз ӯ ҳамагӣ метарсиданд. дар асл бошад Густавро надоштаанд, аз ҳамин сабаб ҳам мардум метарсанд ва ҳам коршиносон аниқу дақиқ бо факту далел гуфта наметавонанд, ки дарозӣ ва вазни ӯ дар асл чӣ қадар буд. ба ҳама ин нигоҳ накарда, дӯстони гиромӣ, дар соли 2002 эълон карданд мақомоти ҳамин ҷо, ки дарозияш ба дили пур гуфта мешавад, ки аз 6 метр ҳам мегузашт. вазнаш бошад аз 1 тонна ҳам зиёд буд. тахмин меравад, ки ин крокодил калонтарин крокодиле мебошад, ки дар Африка зиндагонӣ мекард ё ин ки ҳоло ҳам зиндагонӣ мекунад. ин крокодили одамхӯрро на танҳо аз размераш шинохта мешавад, балки аз нишонаҳои тире ки дар бадани ӯ дида мешавад шинохт, ки ин ҳамон крокодили одамхӯр аст. якчанд сурух дар рӯи ӯ ва якчанд сурухи дигар дар бадани ӯ дида мешавад, ки аз зарбаи тир боқӣ мондааст. чӣ гуна дар кадом ҳолат ва киҳо ба тарафи ӯ тир холӣ кардаанд, ҳеҷ кас намедонад. аммо як чизаш аниқ аст, ки мардуми маҳаллӣ бениҳоят аз ӯ метарсиданд ва ҳамеша кӯшиш мекарданд, ки ӯро шикор кунанд ва аз пой афтонанд.